رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزما طوبى للنفس بتقواها رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزما طوبى للنفس بتقواها رمضان. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали ман. имрӯз дӯстони азиз барои шумо медонем ки ман фаберлика реклама кардастам, не ки барои фаберлик камтар гап дорум. то охира гӯш кунед. ин як кори ҳастад дӯстони азиз ки ҳам ба фоидаи худтона, ҳам дар хона нишаста бо ҳамроҳи фарзандое ки майда дорен кор мекунед. бисёриҳо бовар надоранд, бисёриҳо айхчон бовар надоранд ки ҳамин кор дар ҳақиқатан ҳастай. лекин вақте ки одам дӯст бидора ки ҳамин кора, ҳамин бизнеса, ин бизнесаи фаберлик дӯст бидора, метона юдаи кор меброя. барое ки иҷода чандта шарт дора. шарти якумш ки чизора шумо якум арзон мехарен. вақти регистратсия меши ҳамаи чиза бо нархи арзон скидка мегирен. дуюмаш ки ози магазинда ҳамаи чиз қимат шудаги парфюмерия шумо метонед аиҷа арзон бигирен. бо ягон тӯҳфаам ягон каздам ки бубарен айза касои кадагитон, ин бо я варианти арзон шумода меғалта дӯстони азиз. баъд кор мекунен ку дуюмаш ойлик мегирен. ойлик ай ҳама чизи нағзш ки ойлика дар 3 ҳафта одамо ойлик гирифтестиян. вақте ойлика мегирем боз зиндагӣ дигаргун мешава. ҳар як орзуе ки ҳамин занҳо мо дорем, ҳамаи орзуҳомона худмон амалӣ мегардонем. гарчанде ки мардакомон кор мекунанд дӯстони азиз. ман рақамҳоша дар рӯи экран мемонам дӯстони азиз. дар ҳамин рақамҳо нависен. ватсап доранд. кадоме ки хоҳиши кор кардан дора беҳуда нанависен дӯстони азиз. ҳама регистратсия, фаҳмондани ҳамин кора бесплатнияй. баъд дӯстони азиз бо канал дорам дӯстони азиз. канал доир ба фаберлика. даромада обуна шавен. аз номи канали ма салом расонем ки барои худтон ҳама чизи каталогои фаберликам хел нишон метиҳанд, бо мефаҳмонанд ки чӣ хел ҳаст средство дора, на танҳо барои кухниву шампуну духия, бо тамоми либосаву чизо дора. фаберлик медурен, тамошо мекунен ай каналшон, бо вибр мекунен, бо хоҳиши коркунитон бисёр мешавад дар ҳамин соҳаи бизнес. раҳмати калон дӯстони азиз. имрӯз тарзи тайёр намудани чакчак барои дастархони идона. 2 дона тухм қатӣ кардастам. камтарак сода, ним қошуқча камтарай сода. баъд намак камтарак дига ҳамроҳ мекунем. иҷода фаромӯш кардам нишонтим. камтарак намак, ҳамин 2 дона намак. баъд орда ба чашм нигоҳ карда мешӯрем. иҷа вобаста ай чанд қадар кардани шумо вобастагӣ дора. чакчака мисол ба 2 дона тухм ҳозир ман нишон метим. як коса пур ба пур мешава. косаи калони 5 литра пур ба пур мешава. агар ки бо оилаи бисёр, оилаи калон бошен, 4 та тухма кунен барои дастархонтон. ҳам бо кӯдакон мехӯранд. баъди чакчак ҳичи намешава. як моҳ ҳам беста қоқ намешава. ҳам хушрӯ меиста. бо чакчака метонем ки ҳамаша сгӯшонка накунен. амичени даркори сгӯшонка кунен. мондагиша да ягон пакета ягон чӣ гирифта бумонен. кадом вақти хостен сгӯшони молоко карда бо ҳамихе мехӯрен. беҳад бамазза ҳай ҳичи намешава. намиха дӯстони азиз тинукш мекунем. тинук ки бад нашава. ранги золае ки мисол ман тура тинук мекунем мухаллине камтар ғавзтарак мешава. баъд ин намихел мебуремша. ай тарзи буриданаш и бо хоси дили худтонай. ман хостим имрӯз анам хел чоркинҷае ки пеш вақт бисёр ман и чакчака мекардам ай намуд кунам, барое ки дастархони ида ҳамин чакчак, орзуқа, чагалдака ҳамхали чизо зеб дора. бе ин намешава дастархони идона. ҳамира барои шумо нишон додистам. бисёр хали намеистада. ҳамин тез тез мековему мегиремша барои тез мепаза. баъд сирха ки бад нашуда бояд чакчака бигирем. чакчаке ки барои субшони молоко қатияйнем хали золотисти меша мегирем. ҳамин 4 таша мепартоен. ин қадар мешава ба баракатай. баъд бинен ҳамин яхелиш кругли шидестай. камтарак ҳамин дарозтараки бориктар мебуренаш ҳамха гирдак мешава. ан ҳамин хел пухта гирифтан мегирем дӯстони азиз. ина бинен як коса ҳамаш ҳамин 2 дона тухм, як коса инам 5 литрай пур ба пур шуд.
баъд мегирем кам камакӣ мемонем хеле слой мешава боло ба боло. Айтагошам бояд сугушони молоко биёяд. хоҳем камтар барои оро додан мавиза камтар ба хеле бурида майда карда дар мобайнош мекунем, мечӯшем ҳам хел бо чормағз, кунҷит варианташ бисёре барои оро доданаш. ҳозир ман ҳамин хел боло ба боло ҳамаша мемонам, ҳамин якта тарелкада сугушони молоко ва чормағз ай болошон мекунам. ман сиробдор кардагим дар каналам ҳаста чак-чак. Инаму чанд буд ҳар сол ида ман тайёр карда бо дар каналам нишон медиҳам. сугушонкадора бо бисёр талабгорш бисёрай ба маззаҳай. дӯстони азиз, инҷода бо тайёр кардестам хӯроки гуляш. ин хоҳиши як дӯсти азиз буд. ана мима бринҷа пухтанша нишон медиҳам. чихе бринҷа пазем ки дона дона ҷудо бимона. инҷода ман як стакан бринҷа ҳозир мешувам. баъд камтарак равған меандозам. дӯстони азиз, дегда кардестам. ана мехел жарид мекунам. як стакан бринҷ барои 5-6 нафар басай. объем метия бисёр мешава. камтар ки жарид шуд тафш метием. баъд об меандозам. бо як стакан пур ба пур об меандозам. баъд бинен ки ана меқашава. агар ки бинен ки як стакан дохтен камӣ кард, бояд болои бринҷа пӯшона об. ана миқадар пӯшона. баъд мемонем кришкаша мепӯшонем. вақте ки кришкара пӯшондем ҷӯшидестай сраза пасш мекунем. ранги ошадам меандозем. амихел 15 минут мепаза. ана михел ҷудо ҷудо меша. иҷода тайёр мекунам дӯстони азиз. гуляш барои зирбакаш, болгарский, картошка, сабзи, пиёз, гӯшт, иҷода томат, лавровый лист, мурч, зира, равған ва об. чизе ки дар ҳамин даруни зирбак мерава, ҳамаша ман нишон додистам. беҳад хӯроки бамазза мешава. баъд ҳамин зирбакша хай тамошо кунен то охири навора. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани зирбаки мамикардагӣ беҳад сочнӣ, ҳам ширадори. хай бо бинен чихе хушрӯ мебиёяд. мада ҳамин намуд маъқулай. иҷода ман гӯштора аввал жарид мекунам. майдай баъд гӯшта реза намекунем. амха кубики калон калон жаридш мекунам. баъд пиёза меандозам. ҳамаша таф додан мегирем. тамошо кунем, ман нишон медиҳам. камтарак гӯшт жарид шуд. ба пиёз ҳамин чизое ки реза кардагиам андохта таф додан мегирам. сирхак бояд шава ҳамин зирбакмон. таматқати сочнӣ ҳам хеле ширадор мебиёяд. ина дӯстони азиз, сабзиша хай камтар майдатар реза кардам ки кӯдако сабзихӯр нестанд. майда боша баъд намефаҳманд, мехӯранд. аммо модаро кӯшиш мекунем ки як хеле кунем ки ҳама ҳамин сабзавоту дар даруни ҳамин хӯрокҳо бошава, кӯдакои мо бихӯранд. барои ҳамон метавонем ҳамин сабзира фақат майда реза кунем. бисёр кӯдако нағз намебинанд сабзира. ҳай оштай хеле чизода мехӯранд. ҳамин даруни зирбаки шӯрбо, ҳам хеле зирбакҳои нами гуляш бо чанд намуд хӯрокҳо мешава, ҳамода намехӯранд. ба ҳамин роҳ ба кӯдако майда ки боша ё тиёрка кунӣ мехӯрандша. картошкаша охирда камтар мезирбонему, ба обша ҳамроҳ мекунем. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгиритон, барои ҳамаи комментариёҳо, лайк, суханҳои нағз, барои ҳамаш раҳмати калон. беҳад аз ҳамаи шумо миннатдорам. инами моҳи шарифи рамазонам камтарак дигаш мон. дӯстони азиз, моҳи муборак гузаштаестай. чихе рӯз тез мегзара, ҳичи намефаҳмем. аллакай як моҳ мешава. ина иди саиди рамазонам омадестай. ҳамаи шуморо ба омади ид табрик мекунам. дӯстони азиз, иҷода 2 қошиқ орд, камтар об, ним пиёла об, ҳамаша ҳал мекунем. даруни зирбакда 1 соат ҷӯшидагия кришкаш пӯшондагӣ, ҳамон зирбаки ки тайёр кардем 1 соат ҷӯшид. баъди 1 соат пас анами тайёр кардагӣ орду оба меандозем 10 минути дига меҷӯшад. тамом мекушем, шад зирбак тайёр шуд. анамхе ширадор мешава. хай намак, мурчу зира ва ёша фаҳмидин, намхе нишон додам. иҷода камтара картошкара мак
хел фигураи хушрӯ кардам, ки кӯдакода интересни шава жарид мекунам. хай картошка жаридканиро ҳама дӯстони азиз медонам. Макароншам ҳама медонад чӣ хел макарона мепазанд. хай биринҷ камтар қийтар буд, баъзеҳо сарфам намераванд ки чӣ хел биринҷа пухтан нишон додам. анам хел камтарак нарезка мевагиҳоро кадестам дӯстони азиз. се бора ма камтар ороиш додам, фаромӯш кардам видеоро гирён накарда будам. ҳай ягон рӯз бо алоҳида анам хел се бора нишон метим осонакай вайша. баъд ай иҷаш нигоҳ мекунам ки камера киштагӣ будай. вақте ки ҳамин шом наздик мешавад, дигар саросима ҳам мешавем, фаромӯш кардам ҳайса авқот кадестам, чакчак пухтам. камтар гуфтам нарезка кунам ҳам мевагиёра. хеле ороиш тиям, ҳам кӯдакода тайёракай мехӯранша. кӯдако ки ҳам рӯза гирифтагиянд, чӣ қад чизои хушрӯ чизои ба мазза бо мекунам, ба ҳавас рӯза бигиранд бо. инам хел ороиш бо таъби дилай. тарелка майдатарай, ҳамақа тарелкаи калонуда авқот бардоштам. майдатарда нарезка кардам. ана иҷада макарона ҷӯшондам, биринҷ, картошка, болошда зирбак. касе чизи бихоҳад, хоҳем гречка, хоҳем пюре кунем картошкара, фарқ надорад, кадоме ки чизи дилиш мекашад. ман ҳамин чизо барое ки ман дар мобайни ҳамин сари рамазон буда я ҳафташ гузаштагӣ буд, гуляш кардам, гречка кардам, пюре кардам, макарон карда будам. якта подписчик навистанд ки як бор дигар гуляш тайёр кунен. ман ба хотири ҳамино бо дигар намуча камтар бо кардам, дигаргун шава гуфтам биринҷи картошкаи жарини кардам. бисёриҳо картошкаи пюре мекунанд, гречка мекунанд, макарон мекунанд, биринҷ мекунанд, камакай ҳамаш. хай бо казида чӣ хелиш маъқул боша. инам хел зирбак маълумае ки аппетитни омадагиай. бинен чӣ хел хай бо ҳар кас чизи худша медона, бо ма таъриф кунам, оли меган таъриф кард. мада маъқулай ҳамин. лайкҳоро фаромӯш накунен дӯстони азиз, лайк бимонен, дастгирӣ кунен, видеоро ба шиносотон падилитса кунен, ки штобе ки канали мо пеш рава, бо як бонуи дига ҳамин хел рецептора бубинад. камтарак дига акрошка тайёр кардам. дӯстони азиз, сар мекунем торти мидовира. ин рецепта беҳад ма мехостам барои шумо нишон диҳам. И вабше дига хеле тарзи пухтанаш медовира. барои шумо пеш аз ид хостам ки анамира нишон диҳам, шумо ҳам барои ид тайёр кунен бо 4 дона тухм. тухма бинен ҳамақай ки размериш калон-калонай. 4 дона тухм, агар тухмое ки майда боша камтар размериш 5 дона гирен. 5 қошуқ асала бинен хеле тинуктарай. 1 пиёла руған 1 пиёлаи пур нестай, камтарай. 1 пачка разрихли тил, 1 стакан шакар, тухм 4 дона, 1 қошуқ сода. иҷода якум 5 қошуқ асала ба 1 қошуқ сода болои газда ҳатман дар дег бикунен. дар каструл дар чизои тинук накунен, барое ки мековен тагш мечаспад чизи тинукда. анам хел асала қатъи сода ҳам хел ҳамроҳ карда мегирем. камтарак гарм мешавад, сраза равғана меандозем. равғана андохтем 1 пиёла пур нестай, ҳамин 2 чилик бори камтар а 1 пиёла ҳай. 1 стакан шакар, стакани ҳози ма истифода бурдистам 230 граммай. метонем 1 пиёла пур бо шакар истифода барем, бе стакан ба пиёла. баъд 4 дона тухм, набинен ҳамаша боло ба боло андохтистам. 4 дона тухма ҳамаша меандозем, сраза ба кофтан мегирем. вообще дӯстони азиз, на истен дард накунен, ягончира фақат ҳамин кофтан гирем. ба венчика ба қошуқай ма ба қошуқ кардистам, барое ки тухм напаза. алова ҳамин хел баланд мемонем. хай газ боша камтар пастар кунем. ман плитара ай ҳама баландаш дамондума тез кофтан гирифтам. вақте ки ҳамаш аралаш мешава, ин растители масла қати кадистам, равғани ҳамин алейна қати. маргарин нестай. ин рецептое ки дига қати ман мепухтам маргарин дошт. баъд тухма алоҳида мекардам. ана ин рецепт қати кунен, ранги ҳамин бисквиташ ҳам объёмаш хушрӯ мешава, ҳам ба баракатай, ҳам ҳамин хемях ки мебӯяд ки ранги мачалка бури муллои мак мебӯяд, пузирки мекунад дарунаш, аҷоиб хушрӯвай. хай бо баъди пухтан мебинен, нишон метим ҳамаша.
бинед дӯстони азиз чӣ хел кофтан мегирем ба камтарак ҳами вай мешада каф кардан мегира сраза бас мекунем кофтана баъд мегирем болои плита мегиремша барое ки агар ки наковен тухмуш мепаза дарунашда шумо ҳамиха тез кофтан мегирен ҳами ки каф кардан гирифт маълумае ки шидагие агар ки бихоҳем ки сирхак биёя камтар ҳамун вақте ки содара андохтем якам қатъи асал анамҷа камтар сирхш мекунем баъд дига маҳсулотро меандозем боло ба боло мековем сирхтарак мебиёяд инамуд сирхи бад намешавад не ки беҳад бамаза мешавад намихел бо метонем ки ҳамаш ҳамихел кофта беистен камтар сирх мешавад ин вариантча мешавад майна мебинем камтар каф кардестай ина уже каф кард сраза мегирам гармогарм орд ҳамроҳ мекунам ина орда ба чашм нигоҳ карда кофтан мегирем барое ки орда сахти бад намешӯремша озма нишон метим як пачкара зирхилитилам ҳамроҳ мекунем ина бинед ҳамхел кофтан мегирем ҳамин вақте ки мековем худаш маълума дӯстони азиз сахт шудан мегира ба даст тунукш мекунем да даст даже намечаспа ҳамихел мулоима ки миахки мешава ки дар даст намечаспа тунукакш мекунем чӣ хел объём метия дам мекуна ҳамаша бо нишон метиям ордуш наҷози камтарай бо камтари дига ҳамроҳ мекунам орд ина бинем камтари дига ҳамроҳ мекунам ба ҳамин лапатка кофтистам дастма даже намезанам бинен анамиқа сустиш мебиёяд сахти бад намекунем умуман да даст намечаспа ба кавлез як кавлез мегирем 6та ҳамихали корж мешава размери 24 размери 24 бисёр сковородка 24-26 ба кришкаи ҳамин сковородкарам метонем ки баъди пухтан бубурем гирдоша рост кунем размери ҳами обични беҳад ҳамиам размерам калона ки хушрӯ мешава 24 баъди пухтан хай бо мебинен барои бо айлавои има крошка мекунам 6та коржа мепазам бо айлавош зиёдӣ мекунам крошка мекунам бинен чӣ хел баланд уже дам кард объём метия ин рецепта ман хостум барои шумо ҳамихел пешаи нишон диҳем ки ай ҳама торти осонак мегуфтен ина торти осонак тайёр кунен кам расходай бо ҳам осонай барои бисквита бисёр тамошобинон мегӯянд ки хай дам намекуна ё мекунам бачени дилшон намебиёяд ай ҳама торти ҳами ҳам ба маззаи хушхӯрай ҳамин медовияй на падвадид мекуна инами рецепт умуман падвадид намекуна тайёр кунем кадоме ки дар листи одил духовкаи нав калон карданияй ҳамин рецепте ки озма нишон додам бисёр бигирем ҳамира 6 дона тухм кунен калон меша уже ба 6 дона тухм як торти калон мекунен да ид иҷода ман заварное пешаки тайёр кардам хунук шуда лакай шедрай лета да крем истифода мебарему скушони молоко заварной крема ҳама медонад дӯстони азиз да ҳами 4 дона тухм ним литр шира тайёр кардам 500 миллиграмм шира 1 дона тухм қатъи 2 қошуқ орд 3 қошуқ кукурузни крахмал ба 1 стакан шакар болои плита да мондум кофтан мегирем то пухтанша пухт шуд сраза кришкаи ҳами косачара пӯшондум агар ки бе кришка боша косатон ба пакет пӯшонед қоқ нашава монед дар ҳарорати хона хунук мешава иҷода ман 100 грамм сливични масло ҳами шедрай летара гирифтам вақти дар ҳарорати хона мулоим шудаги ай хунук ай холодильник нагирен монем пеш ай тор тайёр кунитон ҳарорати хонада мулоимак бишава баъд намебура крем хушрӯ мебиёяд баъд ним таъму субушонира як пачкаша нимша дохтам ам як қитичара нимша дохтам баъде ки задам ҳамаш хушрӯ шуд баъд як қошуқ ҳами заварное ҳамроҳ мекунем беҳад заварное рецептш дар каналам бисёрай баъд дар описани рецептша менависам осонай тайёр куниш пешвақт отала мегуфтам барои торти медовӣ хай ба русиш заварной мегем нами ним литр шира бинед як таторда ҳами хел мерасада зиёдӣ намекуна даже инам қа мешава анам камтарак дар якм падлошка мегирем барои наҷм биданаш
баъд боло ба боло бинен чӣ хел коржӯ ғавсаки хушрӯмадаге ки ман гарчанде тунук кардаги будам. 3 кремакш мекунем 2 соата ҳами торт питаца кардаге дӯстони азиз. Ҳами хемолои мешада 2 соат бе қандо бе ҳичи. Баъд ман якташа рост якташа чап мемонам. Барои чӣ ки агар ҳамаша рост монӣ камтар мобайни торт хали дамак мебиёяд. Якташа чап якташа рост мемонед торт рости хушрӯ мебиёяд. хоҳед ҳамаша чапана бимонед торт умуман дамак намебиёяд мобайнаш. ин ҳами хел бо як лайфхаки дигар барои торта сборка карданаш ҳами медовира боло ба болоҳай барои ҳамо. ва торти молочной девочкарам ҳами хелай 5-6 та корж боло ба болоҳай ваям ҳами вариант кунен мобайнаш тари дамак намебиёяд. хай кремша бинен сер крема кардистам ки вақте ки да қабатош мекаша бе крем намона торт. ҳам қабатошда бикаша ҳам бо хали сер кремак бо бамаза мешава. чиқадр торт мехки мешава. хай бо маззаи ҳам хали дигарай. баъд торти медови дӯстони азиз дили одама намегира. гарчанде ҳар рӯзам бихӯрӣ мефура торти медови. бинен хали хушрӯ омадагаи сирхи тортам нормальнее. размершам бинен 24 хела ҳак бо баланд мешава. 6 қабате ки худаш ҳами объём додагиай баланди хушрӯ меша торт. крошка мекунем. аммо барош ман гирифтагиёра крошка кардам. болоша ровни накардам барошам ровни накардам крема барои чӣ ки крошка мекунем дар кор нестай наметова. вақте ки крем ам хали ҳар хелаам ки боша болошда барои ай болош ки крошкаай хали зарур нест ки ровниш кунем. ана мобайнишда мехоҳам глазур кунам. сугушони малакора ҳамроҳи какао инам какаои кент ҳама вақт мекунам ҳозиро. инам хе болоша полности шоколад мекунаму посипка мечӯшам. камтар види торт бо дигар хел мешавад. метонем ҳамаша крошка кунем бо инаму видша дигар мекунам. чихай бо фантазияи ҳар як одам ҳар хелай мебинем ки чӣ ки дар хона ҳастай бо ҳамон мекунем. инамудам бад нестай. ина оз бо нишон метиём мебурумша. ина дӯстони азиз тортмон баландаки хушрӯ омадаге. И ба 4 дона тухмай. ина и бо хоҳиши шумо дӯстони азиз ки имрӯз ҳама хоҳишҳои шуморо ман дар наворум тайёр кардам. дӯстони азиз касе ки хоҳиши кор кардан дар Faberlic дора анами рӯи экран дар номероша мондагиям дар ҳамун сари видео комментария дар закрепид мекунам. дароен кор кунен ҳамроҳи ҳами апаҷон беҳад кори нағзай барои хутон ҳама тарафа фоида дора. ҳами натарсида ҳамаи корда бо боварӣ кор кунед. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгиритон. худованд нигаҳбонтон бошад то наворҳои оянда.